салом дӯстон, шаби гузашта дар чанд кишвар рақобатҳое баргузор шуданд ки артиши сершумори футболро ба шавқ оварданд. Боз аз зебогии футбол баҳраманд гардидем. Ин рақобатҳо барои дарёфти суперҷоми чанд кишвар буданд ки тарафдорони футболро аз танаффуси бефутболӣ халос карданд. Пеш аз ҳама Англия, Ливерпул бар муқобили Манчестер Сити, ду гигант, ду паҳлавони бузурги футбол ва ду наҳанги уқёнуси Премер-лигаи Англия. Ин аввалин бозии расмии мавсим буд. Якумин бозии расмӣ барои Холланд ва Нюнес. Аз ин ду ҳамлагари нави дастаҳои асосии Англия мухлисон бисёр чизҳоро интизор доштанд. Пеш аз ҳама бозии зебо ва гол. Бо он суръати бузурги бозие ки мо дар Англия одат кардаем, дар ин рақобат дида намешуд. Ба ҳар ҳол метавон бозингаронро дарк кард. Якумин бозии мавсим ягон бор пуршиддатарин ҷараён нагирифтааст. Мо дар бораи ҳамаи бозиҳо гап мезанем. Фақат аз шумо ҳамин хоҳиш ки ба канал обуна шуда видеои моро лайк занед. Мо бошем сайр мекунем. Дӯстон, ба наздикии топ-5 чемпионатҳои Аврупо бармегардад ва моро тоб рақобатҳое интизор аст. Дар Суперкубоки Фаронса ПСЖ қуввозмоӣ мекунад бо дастаи Нант. Динамо Киев дар квалификатсияи Лигаи Чемпионҳо бозӣ дорад бо Штурм. Монако бошад пешвоз мегирад ПСВ-ро. Дар ин бозиҳо оё сенсатсия рух медода бошад? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии хоси ҳуҷумкорона, прессинг ва контрпрессинги клуб ба голи якуми Арнолд дар ин бозӣ овард. Алварес баъд аз Тевес ва Агуэро сеюмин бозингари аргентинӣ шуд ки дар суперҷом гол зад ва мағз ӯ ҳисобро баробар намуд. Дар қисми дуввум Гвардиола шогирдонашро бедор карда онҳо фаъолтар шуданд, вале ҳаракатҳои хуб дар ҳамла ба чашм намерасиданд. Барои Салоҳ ҳам ин бозӣ муҳим буд. Ӯ дар ду финали қаблӣ аз пеналти гол зада наметавонист ва ин навбат аз зарбаи 11-метра дастаи худро дар нимаи дуюм пешсаф кард. Нюнес ҳам бегол аз майдон набаромад. Натиҷа 3-1 ва клуб ҷоизаи навро ба хазинаи трофеҳои худ дар Ливерпул ворид мекунад. Акнун рақобати ду ҳамлагар, дуэли Нунес ва Холланд. Ҳамлагари Сити худро нороҳат эҳсос мекард. Ӯ дар прессинг худро гум кард, дар идораи тӯб нақши муҳим надошт. Як бор аз болои Робертсон мисли танка гузашт, як бор зарбаи хуб зад ва бо ҳамин халос. Холланд ин ба ту Бундеслига нест. Дифоъгарони Англия як дақиқа оромад намегузоранд. Аз ин бозӣ чунон ба назар мерасад ки ту фақат ба дастаи Ньюкасл, Брайтон ва Манчестер Юнайтед гол мезаниву тамом. Нюнес хеле беҳтар буд. Агарчанде танҳо 30 дақиқаи дар майдон буд, пеналти кор кард ва худашам гол зад. Ва аммо ба ҳар ҳол бояд сифати зарбои худро беҳтар созад, вагарна мемҳо дар интернет дар бораи ӯ хеле зиёд хоҳанд шуд. ҳамин тариқ Ливерпул аввалин бор аз соли 2006 то ин ҷониб суперҷоми Англияро гирифт. Дар Германия бошад Бавария ва Лейпциг бо голҳо ба тарафи ҳамдигар тир холӣ карданд. 8 гол дар як бозӣ кори шӯхӣ нест. Садио Мане дар аввалин бозии расмии худ ба задани гол мушарраф шуд. Дастаи Нагелсман дар ин рақобат бо ҳисоби 5-3 дастболо гардид. ҷоизагири Бавария дар Омон ба мисли вафот кардан, андоз спурдан ба қоидаҳои тағйирнаёбандаи зиндагӣ мубаддал шудааст. Дар кишвари Нидерландҳо мухлисон шоҳиди 8 гол шуданд. Дастаҳои Аякс ва ПСВ ба ҳамдигар раҳм накарданд. Аякс бе Тенхак ҷоизаро аз даст дод. ПСВ бо ҳисоби 5-3 ғалаба кард ва Ван Нистерлой ба ҳисси сармураббӣ аввалин ҷоизаро ба даст овард. Хуш омадӣ футболи бузург, мо туро пазмон шудем. Ба Реал аз даст додани 3 ҳолати голзаниро дар як бозӣ пешниҳод карданд. Дақиқтараш ба Реал Тимо Вернерро пешниҳод карданд. намояндаҳои футболбози Челси ва ҳамлагари мунтахаби Олмон мехоҳанд ӯро ба Реал баранд. Аммо инҷо ду ҳолатро бояд донist. Якумаш он ки оё ба Реал ин футболбоз дар кор аст ё ин ки не. Саҳеҳтараш ба Реал ӯро бо зориву зар мебаранд, аммо Вернер ба майдон ворид мешавад ё ин ки не. Аз инҷо ҳолати дуввум пайдо мешавад. Магар Тимо Вернер ба нақши ҳамлагари захиравӣ дар Реал будан розӣ мешавад? Ин ду омил айни ҳол трансфери Вернерро ба Реал хеле душвор мекунад. Аммо тибқи маълумотҳо гузариши ин футболбоз ба дастаи Реал асоси воқеӣ дорад. гуфта мешавад ки ҳафтаҳои наздик мадридиҳо муайян хоҳанд кард ки оё як нафари захиравӣ дар мавқеи Карим Бензема лозим аст ё ин ки не. новобаста ба кӯшишҳои бозии Эден Азар дар ин мавқеъ ғайриқаноатбахш гуфта мешавад. нархи футболбози олмонӣ 35 миллион евро арзёбӣ мегардад. дар Мадрид бояд ба хулосаи оянд ки оё Азар метавонад бозии боварибахш нишон диҳад ва ё ин ки на. дар бозиҳои рафиқона Эден Азар зиёд талош дорад, вале гуфта мешавад ки он чизе ки аз ӯ Анчелоти интизор аст бозингари
гитабор нишон надода истодааст. мегӯянд ку формадай айни ҳол роналдо формадай, аммо дар инстаграм ҳамогари португалӣ дар ин сомонаи иҷтимоӣ ба ҳоли мухлисони Атлетико ки ӯро хуш наомадӣ гуфтанд механдад. ба суханҳои Эди Хау ки мегӯяд роналдо бояд аз АПЛ равад чунки голи зиёд мезанад, дуруст аст гуфта ҷавоб мегардонад ва баъдан ваъда медиҳад. сармураббии МЮ Эрик тен Хагам ин хабарро тасдиқ намуда чунин гуфт: бале, Криштиано дар бозӣ бо Райо иштирок хоҳад кард. мушоҳида хоҳед намуд ки то кадом андоза ӯ омода аст. Он футболбозоне ки дар рақобат бо Атлетико аз дақиқаҳои аввал ба майдон омаданд дам хоҳанд гирифт ва онҳое ки дар захира қарор доштанд аз дақиқаҳои якум ба майдон меоянд, яъне ҳайати асосӣ тағйир хоҳад ёфт. яке аз постҳои охирини Роналдо чунин аст: шоҳ рӯзи якшанбе бозӣ хоҳад кард. барои шавомати сухан ва каме пардаи норӯшанӣ дидан ба гапҳои худ агар Криштиано менавишт ки шоҳ ба шикор мебарояд, беҳтар мешуд. рӯзи якшанбе гуфта ҳамлагари 37сола бозии рафиқонаи Манчестер Юнайтедро бар зидди дастаи Райо Великано дар назар дорад. ин ҳамлагари португалӣ дар бозӣ иштирок хоҳад кард. хотиррасон мекунем ки Криштиано дар ҷавоматҳои тамринии даста дар Таиланд иштирок накард ва дар чанд бозии рафиқона санҷишӣ дар ҳайати МЮ қарор надошт. ягона дастае ки Бернардо Силва мехоҳад корномаашро дар он идома бидиҳад, ин Барселонаи Испания мебошад. нимҳиматгари португалӣ омода аст ки мунтазири Барса ва пешниҳодашон шавад. дар ин масъала чанд мушкилӣ пешору омаданд. намояндаҳои Барса ба агенти Силва ва худи ӯ рӯи рост гуфтанд ки трансфери ӯ метавонад то охирин рӯзҳои равзанаи хариду фурӯши бозингарон вақт гирад. мушкилӣ дар он аст ки каталониҳо Френки де Йонгро то ҳол нафурӯхтаанд. нимҳиматгари нидерландӣ танҳо дар ҳоле аз Барселона меравад ки агар даста ба ӯ қарзи беш аз 200 000 ашро баргардонад. дар акси ҳол де Йонг пофишорӣ хоҳад кард ва сафи каталониҳоро тарк намекунад. Барселона ҳам аҷоиб корҳо мекунад. барои дигарон пул меёбад, танҳо барои Силва маблағ нест. Манчестер Сити барои Силва аз Каталониё 80 миллион ва бонусҳоро талаб мекунад. ҷамъоҷамъ барои гузариши нимҳиматгари португалӣ ба Каталониё 100 миллион евро дар кор мешавад. барои ҳамин фурӯхтани Де Йонг бисёр муҳим аст. дар ин масъала пешравиҳо дида намешаванд, аммо Бернардо Силва баён доштааст ки барои бозӣ кардан дар Барселона омода аст ки то охирин лаҳзаҳои равзанаи трансферӣ интизор бошад ва пешниҳоди дастаҳои дигарро рад намояд. Барса ҳам инро қадр карда ҳамаи корро барои харидории Бернардо Силва анҷом хоҳад дод. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.